وقتی تمرین میکردم من نگاه میکردم تمرین رویا وقتی کار میکردیم و همراهی نورالله او آدمی که قطیبه کار میکنه به خودش میفهمد که نورالله به چی قادر است در حالتی پرتری قبیدن من دلم پر بود من میدونستم که این حالت میبرد اکای اون علیشیر جان برادر کلانی آکاش بهرالله جان یا هر دوشون بهترین کشنی طرز آزاد مشق تمرین میکردن برای واسه یوسف چی گفتن کاری که واسه یوسف با نورالله الف کردن این در تاریخ ورزش تاجیکستان ابدا خواهد ماند. در UFC هر نفری که برآمد بکنه من برای شما نه برا حالا من هواداران و راغبان صنعت محاربه‌های آمیخته اولین عقاب بلندپرواز تاجیک که از اقیانوس دورتر اولین نفری که تحریک سازی کرد در شرکت یا تشکیلات با نفوذ UFC اولین ورزشکاری که همین پرواز بلندش او را به غلبه آورد. مخلصان در فرودگاه انتظار هستند. من باوری دارم که یک کفکوب صمیمی شما نورالله فرزندی همین دیار است. من باوری دارم که به خاطر نورالله به همان صدای تاجیکانه‌ای که با یک صدا باید بگیم تاجیکستان با صدای بلند تاجیکستان آفرین یک کفکوب صمیمی شما. من خیلی شاد بودم که در تاریخ تاجیکستان یکنیم ورزشگری که بگیم ویز جهان آرزوی میکنن که در تشکیلات
UFC баромад кунанд ва халқи мо, ҷумҳурии мо бисёр интизор буд ки якумин мебура баромад мекунад, парчами аз замин бардорад. Худованд ҳам чиза ба мо насиб кард. Баромадем дар улави уқёнус парчами аза бардоштем. Чанд моментҳое буд ки қариб аз ҳуш беҳуш мешудем, лекин завад сана кардем ва пирӯзӣ ба даст овардем. То андозе ки мо медонем дар UFC Vegas қариб ки мухлис набуд. То чӣ андоза дастгирии мухлисони тоҷикро Нурулло Алиев дар рақобаташ эҳсос кард? вақте ки ман саҳари пеш аз бой пост кардам дар инстаграми худ, мухлисо сарҷамъии ҳамаи ватани худро UFC ва президенти UFC Дана Вайт дар инстаграми худ пост кард ва ҳайрон шуд ва бисёри файтерҳои UFC маро табрик карданд ва ҳама дар ҳайрат монданд ки мо мардуми тоҷик чӣ хел сарҷам ва чӣ хел ин рӯзро интизор будем. ҳамагон фикри онро доштанд ки Нурулло Алиев метавонад хеле роҳат дар ин рақобат пирӯз шавад, вале баъди рақобат гуфтанд ки Нурулло хеле заиф баромад кард. худат чӣ фикр дошти пеш аз рақобат ва баъди рақобат? вақте ки ба ман ин соперникро доданд, вақте ки дар шабакаҳои интернетӣ ин соперник биромад кардем, ягон кас боварӣ надошт ки ман ин ҳарифро мебурам. ҳатто дар Тоҷикистон ҳам мегуфтанд ки сахттарин ҳарифи Нурулло аст ва дар UFC дар топ 15 буд ин ҳарифи ман. Як санҷиш аз тарафи UFC буд. вақте ки ман Дана Вайт контейнерро бурдам, ман ба президенти UFC гуфтам ки ман тайёрам кати 10, 15, 10, топ 10, топ 15 ҷамъ кардан ва мо фикр кардем ки маро санҷидан, ба ми гапом ҳарифи сахт додам ва мо ҳарифро гузаштем. ба гуфти тоҷикаи худамон дасти Нурулло кушод будааст ки боз як ҷанговари дигари тоҷик дар UFC рақобат кард. баромади Лоиқ Раҷабовро чӣ гуна ба умед дидед? вақте ки баъд аз баромади ман мо медонистем як ҳафта пеш ки баъд аз баромади ман Лоиқ баромад мекунад, мо хеле хурсанд шудем ки UFC нав шинохт ки боецҳои тоҷик метавонанд ки ба дигар боецҳои сахттарини дунё қуввозмоӣ карда метавонанд. ту ҳамчун файтер фанбазаи тоҷикоро UFC ва кулли ҷаҳон дид. то чанд андоза гуфта метавонӣ ки Муҳаммад Наимов, Муин Ғафуров ва Самандар Муродов низ дар ташкилоти UFC қарордод мебанданд? ин чизи ба урусӣ гӯем времени. мо фикр мекунам ки то охири сол ҳеҷ не 6-7 файтери UFC аз Тоҷикистон баромад мекунад. баъди рақобат ту ба Педи Пимблет визус партофи ба хавле нақшаҳо чӣ гуна аст? Педи Пимблет ҷароҳат бардошт ва ба фикрам ба ин наздикӣ дигар рақобат намекунад. нақшаҳо чӣ гуна аст? Кай ба октагон бармегардед? ба ман гуфт ки моҳи июн ё июл баромад мекунам дар Амрико, баъд моҳи октябр дар Абу-Даби. боз як чизи дигарро мо медонем ки рақобат кардан дар Амрико ба варзишгар пули зиёд меорад. дар Абу-Даби ва ё дар UFC Vegas ва ё чизое ки мухлис надорад маблағ кам мешавад. ба фикри ту ҳам беҳтар аст рақобат кардан дар Амрико чун нисбат ба Абу-Даби ва дигар ҷоҳо? рақобат кардан дар Амрико? дар Амрико махсус ба варзишгар пули зиёд меорад. дар Абу-Даби дар транслясия ба фикрам не. вақте ки мо контракт мебандем кати UFC 4 бой контракт мебандем. ҳар як бой пас $4000 пули мо мехезад, боло мехезад. мисол 10 ҷамъи 10 буриди 20 бохти 10000. баъд барои чӣ аз Лоиқ Раҷабов ба фикрам бештар аз $60000 амрикоӣ ба даст овард. не гап дурӯғ аст. лекин қарордоди 4 рақобати аввала як хел аст. не гап дурӯғ аст. гап мебуроранд дар интернет, дар шабакаҳои интернетӣ гап дурӯғ аст. кадом боец ки дар бой метавонад дар UFC фарқ надорад ту тоҷикӣ ё ки американец ё чи 4 бой аввалат 10 + 10 баъд 12 14 ҳамихе меравад. 4 бой аввал аз ҷо пул кор карда намешавад. ва 30% уҷа бо налог аст ки налог автоматӣ 30% пулро мегирад менеҷер.
Akashmolis has. Çempiyon. Maço. Sedü. اسمه اشتم بخشش Masraf.